Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созони хубин, саломатитон хубай? Моҳи шарифи Рамазон муборак боша. Бачаҳои ҷон, ярдонали лайка меҷахем ва курси имрӯзара сар мекунем. Бародарои ҷон, имрӯз 16 апрел соат 7:37 ба вақти Москва ва яъне ки саҳар. ва бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо бародарои ҷон, Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 154 сомон, яъне ки курс бо боло рафтааст. Бонки Эсхата 1000 рубл 153 сомон. Аввалин бонки молиявии Хурд 1000 рубл 144 сомон. Алифбонк 1000 рубл 153 сомон. Спитаминбонк 1000 рубл 126 сомон. Ҳумо 1000 рубл 149 сомон. Равҳидбонк 1000 рубл 153 сомон. Бонки Байналмилалии Тоҷикистон гуфтагӣ нестай ва Казкомерсбонк ҳам гуфтагӣ нест. Коммерсбонк ҳам гуфтагӣ нест. Бародарои ҷон, курс яъне ки 1 сомон паст шидааст. ва лайк подписатсияро фаромӯш намекунем. боқӣ сарбаланду обод бошем ва боз соати 3 ё 4 бегоҳ бо видеои нав мекунем, мепартоем.